духтари ҷавон ки бештари рӯзи худро дар суҳбатҳои онлайнӣ бо дӯстонаш мегузаронад, аз зиндагӣ афсурда шуда даст ба худкушӣ мезанад. худкушии худро бо телефони мобилӣ ба таври зинда сабт мекунад. ин порчае аз намоишномаи театри Нигоҳи нав бо номи Одам аст. ин ҳодиса соли 2016 дар яке аз шаҳрҳои Амрико рух дода буд. намоишномаи Одам аз чанд қиссаи воқеӣ иборат буда ва гуфтаи коргардон ба ҷомеаи Тоҷикистон марбут мешавад. намоишнома дар жанри ҳуҷҷати омода шуда ба гуфтаи офарандаҳояш бо ин шева кам намоишномае рӯи саҳнаи театри тоҷик омадааст. ҳатто ба ҳамин дараҷа омада расидааст мутаассифона ҳоли ҳозир ҷомеаи дунё ки унам бозам онлайн кардин корон духтарак. тақрибан 40-45 дақиқа видео ҳаст ки хуб он аввал суҳбатоша мекунад, баъд мебурояд меравад аз хона ин чизо дар куҷои ҷангал якам дуртар аз шаҳр ва худаша дор мекунад. хуб ин ҳамаи он онлайн мустақим ҳаст, ҳама уна нигоҳ доранд, ҳама тамошо доранд, вале ягон нафар намедонам барои кӯмакаш нарафт, ягон нафар пулиса занг назад, намедонам бо ягон нафарои дигар. қиссаи ҳувайдои 5 сола духтари муҳоҷире ки аз тарафи шаҳрванди Русия таҷовуз ва кушта шуд ва дар баҳр ғарқ шудани айлони курд ҳангоми гурез аз ҷанг мавзӯъҳои дигари намоишнома буданд. ҳамон гуна ки мавзӯъҳои намоишнома мушкили ҷомеа буданд, шароити рӯи саҳна омаданаш беҳтар аз он набуд. ҳунармандони гурӯҳи театри Нигоҳи нав ки толори махсуси худро надоранд, намоишномаи Одамро дар толорҳои ҳар идора тамрин карданд. нахуст намоиши он дар толори тамринии театри падида рӯи саҳна гузошта шуд ки шароити маҳдуд дошт. бо ин вуҷуд бозигарони театри Нигоҳи нав мегӯянд, худро дар рӯбарӯи тамошобинон роҳат ҳис карданд. вақте ки мо ба ҳайси бозигар рӯи саҳна меомадем, мушкили мо аслан бо коргардон зиёд буд ки коргардон мехост ки бозигари намоишӣ ва бозигарои ботингароиро мо дар як замон дошта бошем. баъзан саҳнаҳоро агар дида буш ки мо намоишӣ бозӣ мекардем, бедард ҳамтун мегуфтем, вале баъзе саҳнаҳое буд ки ботингаро будем. гузариш аз саҳнаи намоишӣ, аз нақши намоишӣ ба нақши ботингароӣ як дарҳамбарҳамие дошт ки мо ҷавонот дар ин кор тоза худамонро санҷида истодаем ва намедонам ки то куҷо аз уҳдаи ин баромадем. тамошобине ки имрӯз буд оно баҳо метиҳанд. барои тамошои намоишнома бештар ҷавонон омада буданд. ҳарчанд бо қарсакҳо аз намоишнома истиқбол шуд, вале назарҳои мухолиф ҳам вуҷуд доштанд. ин намоишнома аз рӯи мавзӯи интихобшуда як намоишномаи хуб аст, вале дар баррасии мавзӯъ ва рӯи кор овардани намоишнома эродҳои зиёде вуҷуд дорад. аммо он эродҳо бо ин шароите ки ин намоишнома рӯи саҳна оварда шудааст ва бо ҷавон будани коргардон ва ҳунармандони он бояд нодида гирифта шуд. офарандаҳои намоишнома умедворанд бо дар назардошти васеъ будани мавзӯи он ба саҳнаҳои фаротар аз ин роҳ меёбад. ин буд охирин паёми намоишномаи Одам. шодмон Ятим, Озодӣ Душанбе.